ҳаминҷо овардам муддати 35-40 рӯз 22 рӯз маҳкам шидагем сабаби регистратсия. Иҷа ягон одамкишам нест, ягон чиам нест. Ай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки ҳами ба доди мо бирасе, илтимос ба доди мо бирасе. Як бародари дига ҳамчун падар айда иҷа 55-60 сола шидагиай ҳеч ка ба дод мо намераса. хурду хӯрокмон безеб. Як бародари дига ҳамиҷа касал шидагиай, шишош касал шидагиай. Ина мегирем мебаремш туалет ба даста мегирем меёремш. Дороша як ҳисоби худмон харидагем ҳеч ка ба дод намераса. Ҳамин видеоро агар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо кардаеста бошӣ, ай пасоса Тоҷикистон ягон гап хабар нест. Илтимос бирасони ҳамин пасоса Тоҷикистона ки ҳамин мо бачаҳои ғариб дар ҳамиҷа мондагием муддати 35-40 рӯз шид. хурду хӯрокмон безеб. Ина нахоҳам ира хайохи қайдига гап занам, алам мекуна. Ина авқот, ина ҳолмон. Хай илтимос як бори дига ай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳами ба доди мо бирасе. Тамом иҷа ягон одамкиш нестай, ягон кас нест. Якум то ҳаштум этажа шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистонанд. Занакҳои ҳомиладор ҳамин рӯз дидем қариб ҳамин аламон кар бугӯ мешава.